салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ доранд, квартираи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тарафи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесума. Ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. Якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 33 метр квадрат нархаш бошад. 145 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, суве, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. Квартира ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. инак замини фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, 8 сотиқ замин, фундаменти 3 дар хона бо долонаш рехтагӣ тайёр. обаш 100 метр дур мебошад. суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷат дора, нархаш бошад 23 000 сомонӣ бо савдо мешавад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби замин маълумоти зиёдро дастрас намоед. замин дар ҷои беҳтарин қарор дорад. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, политехника, яккомнатова квартира дар 1 этаж қарор дорад. 32 метр квадрат нархаш бошад. 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, суве, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шоҳ Мансур, яккомнатова квартира дар 10 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад. 174 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, суве, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ва шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, яккомнатова квартира дар 2 этаж қарор дорад. 31 метр квадрат нархаш бошад. 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, суве, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, яккомнатова квартира дар 2 этаж қарор дорад. 32 метр квадрат нархаш бошад. 168 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, суве, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави хуб дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразем, духонага квартира дар 10 этаж қарор дорад. 52 метр квадрат нархаш бошад. 200 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, суве, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Нефтянка, аз 9 километр болотар, дукомнатова квартира дар 4 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, суве, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуб дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдаки, радиостансия, дукомнатова квартира дар 2 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад.
об, свет, дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. Квартира ремонти нағз дора, харидори аниқ бошад. Рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. Аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад.